барои нафарое ки варианти кредит кофтесин, рассрочка, марҳамат, беҳтарин вариант харид кардани хона. дӯстон, ман дар бораи хона полности маълумот метам. хушро гӯш кунен, иншоалло ки мефаҳмед. хонаи фурӯшӣ 2 этажа ҳай. метавонен ки 1 этажа бихарен, метавонен ки ҳар 2 этажа бихарен. обши 2 этаж. масоҳат дар умум 246 квадрат. яъне ки 1 этажаш 123 квадрат, 1 тайгаш 123 квадрат. дар умум 8,3 сотиқ замин. и дар ки ҷо ҳай? Казан, Татаристанда қарор дорад. Рыбный, Слободской. 70 километр ай Казан. дар даруни район ай. дӯстои азиз, нигоҳ кунед. 7 миллион рубл нархаш обши ҳардаш. касе ки 1 этажша мехара 1 миллиону 900 000 рублдан мефурӯша. мешава 1 этаж аддени фурӯхта, бо мешава 2 этаж. обши ҳардашам савдо мешава як ҷойгида. деревни нестай бачо. мактаб, садик, балниса, магазин, бозор, садик, хулоса ҳама чӣ дора. ҳамаи чизо дар пешаш қарор дора. банк, садик, мой документ ҳастай. документош ҳамаш туғриян мегӯяд дар номи маҳай. об дар дарун, газ, свет, отоплениё, хулоса понни гуфтиям мардак чотка. алиши вариант мешава фақат ба квартира ё бо автомобил болои пул битанагар. хона дувии худ дора бачаи азиз. хонаҳо баландишон 320 ай. хеле не ки ай мо ҳастай ки мисол хонаҳои мо 2.5 220 ай ё 320 бачаи азиз. прописка мешава карда дар иҷа. наздики остановка, магазин. хулоса дӯстон, раҳо ҳама асфалт то хонара. балнисаҳои калон. хона панелни нестай. айбрус кардагай. кредит мешава агар ними пулшатиян боқимондаша рассрочка қабул мекунем, мега соҳибхона. дӯстон, кадумитон аями Казан, Татаристан, Рыбный, Слободский территория мисол хонаи арзон кофтесен. ина варианти соз барои харид кардан ва зиндагии беҳтарин ва кору фаъолият дар ҳамун тарафҳо. дӯстон, рақамҳои ака +7 937 779 0999 да метавонен занг занен аз номи ютуб канали Савдо ТВ. бародари азиз, лайкҳоро монен, подписатсия кунен. ҳамин дастгирии шумо пешравии кори мо. чӣ қадар лайк, поделиться ва подписатсия шава, иншоалло бо наворои ҷолибам мешава. рақамҳои ма барои реклама ҳам мондагӣ дар рӯи экрани шумо. роӣ кунен, чизе ки дорен роӣ кунен. ҳатто хонаҳои Тоҷикистон омада аз пешам навор мекунем. ҳамин навори мара поделиться кунен. ай ҳаматон розием. лайкҳоро монен, поделиться ва подписатсия. ай ки ҷо хона дар корай, шумо комментария кунед бачаи азиз.